салом алейкум бародаро. Мо дар яке аз пляжҳои Англия қарор дорем ва ин пляж номаш Борнмут Бич меганша ва яъне ки Борнмут пляж ва бародарое ки агар дар Англия бошен ва хоҳиш мекунед агар вақтатон боша як бор омада ҳамиҷада дам бигирен, беҳад ҷои манзараҳои хуб доштааст ва баъдан чӣ хеле ки мебинед аз тамоми давлатҳо дар ҳамиҷа меоянд дам мегиранд ва таътили хичона мегзаронанд ва чӣ хеле ки мебинед ҳамиҷада студентҳо ҳастанд ва аз дигар мактабҳо омада донишҷӯҳо ё ки ҳамон мактабхонош омада дар ҷо таътили хичона мегзаронанд. Кам раден хеле ки мебинед бародарҷоно, як аз ҳамон давлатҳои Франсия, Германия ва дигар давлатҳое ки абарқудратанд ва ҳамон буҷаи давлат хубтару беҳтарад аз тарафи давлат ҳамон донишҷӯҳош бошад ё ки ҳамон хонандаҳои мактабшан бошад оварда ҳамихел аз ҳисоби мактаб дар наздикои ҳамин пляж барои во ҷо мегиранд ва дар атило барои во мисол як ҳафтаина боша ки се-чор рӯза боша чӣ мекунанд ҷо мегиранд дар гостиницаҳо ва махсус автобусҳое ҳаста ки ҳамиёро меоранд ва тақрибан як ҳафта ё ки ду ҳафта дар ҳамиҷо истода дар тамоми пляж ва ҷойҳое ки таърихӣ дорад ҳамин Англия дар ҳамиҷа барои мо намоиш метавонанд ва барои таърихи Англияро омӯхтан барои мо дарс мегзаронанд ва чӣ хеле ки мебинед айнҳо ҳамиҷада студентҳо ҳастанд. Студентҳоро ки мебинед студентҳо омада группа шида яъне ки ҷамъомадо карда анамихел футбол, волейбол ва чандин намуди бозиҳоро дар ҳамин пляж мегзаронанд ва чӣ хеле ки мебинед имрӯз камтар ҳаво офтобӣ нест ба ҳамин хотир мардум бисёртар волейбол ё ки дигар намуди бозиҳое ки дар Англия яъне маъшҳурай ҳамон хеле бозӣ мекунанд ва баъдан чӣ хеле ки мебинед инҷам ҷои исторически яъне ки ҷойҳои таърихиш бисёрай яъне ки мебинед ҳамин перс меганша яке аз ҳамон таърихҳои калон дорад тақрибан 2000 сол бошад агар хато накунам ё ки чандин сол шид ки ҳамин мухаррар шидака ва дар ҳамиҷа ҳаста ва пеш аз ин дар он наздикишам шаҳр аста шаҳри Борнмут ва ин хоначаҳое ки мебинед мардуме ки аз дигар давлатҳо меоянд яъне ки ё инсонҳое ки шаҳрвандое ки дар ҳамиҷа кору фаъолият мекунанд дар тамоми Англия омада ан ҳамин хоначакҳое ки майда ҳаста чӣ хеле ки мебинед дар лаби дарё ҳамиёра иҷора мегиранд яъне ки аренда мегираншон ва баъдан чӣ хеле ки мебинед ҳамин хел то охира пашти рафтага хеле хоначакҳои майда баъзе шахсое ҳаст ё ки баъзе мардуми британсое ҳаст ки рӯзои афтобӣ ан ҳамин ҳуҷраҳо омада барои хичон кофео ё ки чанд намуди шарбат тайёр карда ва дар наздикии ҳамин ана дар ҳамин ҷо барои хичон стол мемонанд ё ки стул мемонанд загар яъне ки хичона дар обу тоб метан дар афтобӣ то ин ки тамоми баданшон ҳамон офтобира мисол муқаррар кунад ё ки офтобида одат кунад гуфта ва чандин намуди маззу кремҳо доранд ки дар танаҳошон мешаканд барои пӯсту баданшона хуб кардан ва чӣ хеле ки мебинед ҳамин хел пиронсолаам омада ва ҳамин хел парч кашида шишта ва ҳамин чӣ хеле ки мардум бозӣ мекунанд ё ки донишҷӯҳо бошад ё ки хонандаҳои мактабам бошад бозӣ мекунанд ҳамиёро тамошо карда ва баъдан хеле истироҳатам роҳатам мекунанд мерем бова баъдан ин яке аз ҳамон бозиҳояш ҳаста ки волейбол бозӣ мекунанд ин ба фикрам ки агар хато накунам хонандаҳои мактабаш ҳастанд ва ин гуна бозиҳо ва ин гуна донишҷӯ ё ки хонандаҳои мактаб тақрибан ҳар рӯз аз тамоми давлат меоянд ва аз тамоми кишварҳо меоянд ва барои пешрафти бозиҳошон ва барои таътили тобистонашон омада дар ҳамиҷа группа шида бозӣ ва вақтошона хуш мегзаронанд ва чӣ хеле ки мебинед дар инҷа бародаро волейбол бозӣ кардесиянд хонандаҳои мактабаш дар инҷа дигар намуди бозӣ кардесиянд ва чӣ хеле ки мебинед бо дар поёнтараш может ба фикрам хато накунам аз дигар давлатҳо боз ҳамон хонандаҳои мактабаш ҳастанд ва ё бо футбол бозӣ кардесиянд ҳозир худо хоҳад ишора барои шумо инҷара нишон метавам ва як бор дигар мебинед боз як бор дигар хотиррасон мекунам ки ин пляж номаш Борнмут аст Борнмут яъне ки англичано Борнмут Бич меганша ҳамин ҷа аст ва хато накунам поёнтарашда Боском ҳаст ва болотарашда хато накунем Брайтон ҳаст ва яке аз ҳамон пляжҳое аст ки аз ҳама хубтару беҳтаринш аст дар Англия ба хотире ки
чхеле ки мо историyaҳошро хондем ва чандин ҷош да будем ихел пляж ба мисли ки чхеле мебинем хок боз ма шуморо хеле нишон метам ана ами хоке ки чхеле ки мебинем ба ами хок аст и беҳад хуб аст ки мардум меояд загар мегиранд аммо дар дигар аму пляжош яъне ки дар дигар аму наздикои соҳилаш ин гуна хок ё ки ин гуна қум ё ки ин гуна ҷои истироҳат нест як бор нишон метам бародарҷонон чхеле ки мебинем ба фикрам аз лаҳҷаи гапзанӣ ё ба фикрам ё аз испания ҳастанд ё ки аз франсия ҳастанд чхеле ки мебинем ё футбол бозӣ кардастанд ва агар ки хоҳем як бор дигар лаби соҳил мебарем ва лаби соҳилам барои шумо як бор дигар нишон метаҳем лаби соҳил бубахшем ки мо ягон стабилизатор надорем ё ки ягон намуди чӣ мегӯянд садобаландкунак ё ки чӣ мегӯянд микрофонҳои хурде ки овозҳои мо баланд барава ва шумо хубтар бифаҳмед лекин то қадри имконият бидам барои шумо видеоро мекунем ки барои шумо пурратар шавад ва дар наздикии ҷаҳаст ки мағозаҳои хурд аст кам браде дар наздикии ҷа ҳастай мағозаҳое ки айскрим яъне ки морожник ё ки чандин намуди нӯшобаҳои чӣ мегӯянд хунуке ки мардум беҳад дар пляж ҳавои гарда загар мегиранд ва барои оно лозим аст ки аз ҳамун мағозачакҳои майда яъне ки мағозачакҳо хурд кардагӣ ҳастанд барои чандин намуди нӯшобаҳо ва чандин намуди хӯрокҳо ва чандин намуди морожниҳо яъне ки яхмосҳо аз ҳамин ҷа харидорӣ мекунанд ва як чизе ногуфта намонад ки ҳамин дуконҳое ки чӣ хеле ки мебинед дар давлати мо бошад ё ки дар ватани мо бошад ё ки дар дигар давлатҳо бошад ки чандин намуди инсонҳо ё чандин намуди бизнесменҳо омадан хи дукончаҳко кушода дар назди ҷойҳое ки фароғатиянд барои худшон маҳсулоту ягон чӣ мефурӯшанд аммо дар наздикии ҳамин мисол ҳамин гуна пляжҳо ё ки ҳамин гуна соҳилҳо махсус давлат худаш давлатӣ карда ё ки як соҳаи компания карда дар тамоми намуди ҳамин лабҳое ки соҳил ҳаст дар ҳамин ҷо тамоми намуди мағозаҳое мекушад ки танҳо яъне ки чӣ хеле ки мардуми рус мегӯянд управлят мекардагиш як инсон аст ва як инсон ҳамира чӣ хеле управлят мекард ки контролш мекунад ва чӣ хеле ки мебинем бародарҷонон агар мо мерем нишон метаҳем агар кадомед ки омаданӣ бошед дар инҷа барбекю мегӯянд яъне ки ҳамун шумо гӯштбирён мекунед моҳибирён мекунед ягон намуди ғизо мепазед дар инҷа ҳаст махсус ба мисли халадени яъне ба мисли чӣ мегӯянд печка ҳамин махсус ҳаст давлат аз тарафи давлат бепул мардум метавонанд ки барои худшон барбекю тайёр кунанд ё ки чандин намуди хӯрокҳо барои худшон тайёр кунанд бихӯранд ва аз ҳисоби давлат ҳамо бепул аст ва ҳаррӯза контрол мекунанд тоза мекунанд ва ҳамун махсус чӣ мегӯянд барои дезинфексия яъне ки чизҳои тоза қатӣ мешаканд ва махсус мемонанд ки то касе касал нашавад ё касе бемор нашавад гуфта ва дар ин ҷа ҳаст рости гап ёридиҳандаҳо яъне спасателое ки мардуме ки обозӣ карда наметавонанд ё шояд ягон гап хабаре шавад чӣ хеле ки мебинед дур аст аз дур даже лодкаҳо аст ё ки махсус яхтаҳое ҳаст ки контрол мекунанд шояд ҳамун чӣ мегӯянд чизҳои обӣ аст ва намедонам ҳайвонҳо мегӯянд ё ки ҳамун моҳию ё ки ягон киту ягон делфин аст чизо ба назди халқ наздик нашавад ҳамунҷа контрол мекунанд ҳамаи ҳамин аз тарафи давлат барои халқи англия ва барои туристҳое ки англия меоянд бепул ва ройгон ҳаст ва дар инҷа чандин намуди организатсияе ҳаст ки агар бародарое ки мехоҳанд ё ки апаҳое ки мехоҳанд биёянд махсус организатсия ҳаст ки худшон ба гардан мегиранд пули кам мегиранд агар шумо группа хати биёед пули камтона мегиранд ва баъдан шуморо метавонанд ки як бор дигар дар назди ҳамин пляж яъне дар назди ҳамин соҳил шуморо сайёҳат бимонанд дар сайёҳат шояд ҳаминҷа барои кӯдакҳо ҳаст махсус автобусчакҳое ки агар хато накунем як 15 сол пеш буд 20 сол пеш 15 сол пеш бигем хубтар мешавад 15 сол пеш чӣ хел ки дар душанбе буд дар ҳамун паркҳо буданд стари парк буд ё ки парки ки нав сохтагиянд махсус поездчакҳое аст барои кӯдакҳо ҳатто дар ҳамин ҷа ҳам ҳаст ки ҳамун кӯдакҳо ё ки хурдсоло қатъи волидайношон тамошо мераванд назди ҳамин соҳила ва ба нархи кӯчаке ба нархи каме мисол ки барои тамоми удобстваш ва тамоми мардум хубтару беҳтарай ва як бор дигар ман шуморо нишон метавам thank you brother ва барои шумо нишон метавам хел компанияҳо шида духтаро ё ки бачаҳо шишта аз саҳар то бегоҳ яъне ки чӣ мегӯянд гулхан мегуфтем хидмат чӣ мегӯем каскадёре ҳаминҷа мемонданд махсус алоб дар мегиронанд романтически астку ҳам хемонда шабои дурост то саҳара тақрибан мешинанд
چی خیلی که میبینین اینجا همش уже خیلی فوتبال بازی کردن و خیلی خسته شدن الکی уже اینا میبینین از اینجا خریداری میکنن уже میخرن چی میگن نوشابی های امو یخ میخرن که شتابی کمتر دم بگیرن یا که استراحت کنن و نرخشون از اینجا من نشون میدم نرخ اینجا نبوده نرخ اینجا نیست همین خیلی مروژنی هست може اینجا دو نرخش هست نه نرخش هم دایی جمع نیست بفکرم چه که میبینین همجا خریداری کردیسته یکی از همون خردسالان شدن که مکتب خانهش هست که باز میکنن این بینین سومکو قطعی آمدگی همین خیلی همش جمع میشون یا که هست همین خیلی جایی که مخصوص از دیگر کمپانی هاشون که از دیگر شهرش میان اینا میبینن یه فکر کردگه ادویکیشن فست کردگه همین یعنی خواننده هاشون هستن همش اومده همین خیلی راحت میکنن یا اینکه مقصد سری بر وقت اومده تا بگاه استراحت میکنن و بعدا با افسوسشون داشته به همون شهرهای خچون میروند یا اینکه به همون دولت‌های خچون شاید باشد باز اینجا چیزی را نشونتون بدم که خوبتر باشد با فکر میکنم امروز ویدیویم خیلی طولانی میشه لیکن من میخوام که ذره هم باشد کم هم باشد تو چنین امکانیتم بدن یا اینکه تو چنین میفهمیدگیم برای شما ویدیو کنم و برای شما شاید اگم ذره هم باشد فهمایشتون خوبتر بهتر شود برای پیشرفت و یا که طرز زندگی کردن در انگلیا و اینجا چایکاو هست که همین خیلی پرنده ها که یا خیلی بسیارن از سبب که این روز کمتر خنکتر است کم از چون که همین پلیاژ همین ساحلی که میبینین حتی در همینجا جایی پا موندن نمیشود از سبب خیلی او انسانیت ها بسیار بودن یا خیلی آدم ها بسیار بودن و اینجا چه خیلی که میبینین گفته بودم اینم خیلی میاین اینم خیلی стол монда мешинанд загар мегиранд ё ин ки истироҳат мекунанд اینجا хонандаҳош бародарҷоно мехоҳам бисёр гап занам нишон битам лекин хаёл мекунам ки бас аст ва хела видеорам хела шид ва инҷода ки мебинен ба мисли кӯҳ аст дарахтҳо аст ҳаминҷода бузҳое ки даштӣ бошад ба хаёлам бузҳои даштӣ сар метан махсус барои туристҳо ва ҳам инҷа хеле ки сабзазоруш хубтару беҳтар аст мардум бисёртар меоянд сурат мегиранд ё ки видео мекунанд ҳамун бузҳо ё ки гӯспандҳо ё ки чандин намуди ҳамун ҳайвонҳо мегӯем сар метан барои туристҳо ё ки барои намоиш ва инҷа мебинен роҳ аст ин роҳ танҳо барои мошинҳо ва ин роҳ барои махсус маъюбо ва одамҳое ки пиёда раҳ мегарданд ва инҷа хеле ки мебинем бо велик рафтан мумкин нест дигар чӣ нишон бутам бародарҷоно лекин на сабаби тоза буданаш хеле мардум аз дигар давлатҳо омада аз дигар ҷо омада ё ки махсус мардум омада ҳамун нӯшобикҳои шаробу чизо мехӯранд дар ҳаминҷо мепартоянд лекин ҳар рӯза тоза мекунанд ҳар рӯза хока ҳамин хоке ки қуме ки мо мебинем ҳар рӯза ҳамира тоза мекунанд яъне ки чапагардон карда боз ҳамун ғаҷдиҳош ё ки ҳамун чизое ки барои мардум зараррасон самора тоза карда боз хока тоза мемонад ки то пас фарду аз дигар ҷоҳо туристҳо омада хеле ҷазир нашавад ва ҳамин ҷое ки аст бепул аст ягон кас пул наметиҳин ва чанд кадом вақте ки мехоҳем биёин бикунем ва дар инҷа махсусам хеле чизо мондаги аст бушкаҳо яъне ки намедонам бушкаҳо чӣ мегуфтанд амира вошем ҳам хеле ҷо мондаги барои ҷазир мисол кадом шахсое ки дар ҳаминҷа ягон чиз мехӯранд омарда мусорошона дар ҳаминҷа парто яъне ки партовгоҳшон ва тақрибан 15 ё ки 20 метр паст ё ки 50 метр паст ҳамин хеле мондагӣ аст ва дар инҷа асосан ду сета ҳоҷатхона аст якта ҳей анами болода аст ҳей ҳаминҷада аст ва якта дигар дар саршавии ҳамин аст дар ҳей ҳамин болотар аст ва хостам аз унҷа видео кунам чунки омадаи сарнам як хостам ки як видео кунам барои шумо нишон бутам чӣ хеле ки мебинед на байсикл одамое ки мисол бо велик мераванд ё ки махсус шахсое аст ки дар инҷа аз сабабе ки рушд ёфтагии велик хайкини ё ки чандин намуди спортҳо ба ҳамин хотир мардум группа шида яъне ки гурӯҳ шида омада дар ҳаминҷа машқ мекунанд ва болотар ждам мебинен ҳей ҳамин болотар ждам махсус ҷои спорт аст барои машқ кардан ва ҳаст шахсоне ки вақтҳои холигишон омада дар ҳамин афтобии гарм омада машқ мекунанд ё ки махсус спортсменҳое ҳастанд ки мехоҳанд дар ҳамин гармӣ обу тоб кунанд ё ки машқ кунанд омада дар ҳаминҷа машқ мекунанд ва ӯ пулакӣ аст
اینجا بسیاری آدم‌ها تنشون لیچ هست. من میخوام نشون بدم و خواستم یک بار لبی دریا برم، لبی دریا را برای شما نشون بدم. باز یادم رفت اینجا هم وزیر یک بار دیگر نشون میدم. مخصوص در بین چخیلی که میبینید یک دیتا 300 متر پس همین خیلی زیگزاگ هست، راهی زیگزاگ. به انگلیسی هم زیگزاگ میگن شبا فکرم. آن همین خیلی راهی زیگزاگ که همین خیلی میریم بالا، ایست میریم با هم خیلی بالا هم خیلی رفته زیگزاگ کده بالا میبرین و در بالاش مقصد جای آب است، آب بیپل موندگی است. شما میتونید همون بوتل یعنی که همون بخلشکایی که داریم میتونید آب تازه نوشاکی پر کنین و بالا در توالت هم هست. چندین جاش در چند متر پس گفتم در پایان در بالاش هم هست مخصوص همین خیلی جاها که شما میتونین رفته مثلا بیپل است، حاجت خونه هاش هم بیپل است، توالتش هم بیپل است و آب نوشاکیشون هم بیپل است. فقط از روی آداب و رفتار استفاده بردن در کار. و اینجا هم چه خیلی میکنه پرتوگاهاش چه خیلی خوب است که برای کاغذ جداگانه است، برای شیشه جداگانه است و برای پرتوگاهاش همش جداگانه است که مردم هم را به ترتیب پرتویند. این اجازه من خیلی نشون میدم کدامی که میفهمه اینفورماسیونش این هم خیلی است، اینفورماسیونش اینجا هم خیلی است. و چه خیلی که میبینین ماشینا همین ماشینا کنترل میکنن، همین ماشینا کنترل میکنن میگردن تو غجدی نشود یا که جزیره نشود یا اگه کسی اگه چه میگم مشکلی داشته باشه با اینا میگه و با او یاردم میکنن. این هم خیلی خیلی من خیلی میمونم با شما میخونم. خیلی برای در درون این پلیاژ یکم چی پختن ممکن نیست یا اینکه بوساک در اومدن ممکن نیست. نو دو این جنس این دین نو دوگز گفته سای سپر و از یکم مای تو 30 سپتامبر ممکن تو 30 سپتامبر خیلی و حاضر ما در کجا هستیم خودم نمیدونم لیکن هم خیلی نشون میدم. این هم جاست ای پرا نشون تین که پرا افطوباس دیده نمیشود. اینا برادرو یکی از امو جای هاش بوسکوم پیر بوسکوم تاون سنتر پایان تر 2 کیلومتر چخیل میگم یک تقریبا 3 کیلومتر پس چی است بوسکوم با هم خیلی پیر است. اینا کودکا را بینن از صدیق آوردستیان بلکه از صدیق که خواننده ها باشند. اینا خیلی گروه شده، اینا خیلی نماینده تماشا میبرنشون ده. اینا کودکا همش لیکن اجازت نیست که کودکا را ویدیو سیومکا کنی یا که اگر مراجعت کنن یا که اگر بگن که ما روزی نیستیم از این ویدیو شاید مردم به جوابگاری بکشن یا که کسایی که ویدیو سیومکاشون میکنن. لیکن از سبب که تمام جای عامه است ما هم ویدیو سیومکا میکنیم هم کودکا را نشون میدیم که کودکا یک چیز خوب است که برادرایی که زندگی میکنن فعالیت میکنن میتونن که بیان در همینجا کار و فعالیت کنن و کودکاشون به مثل اوری در مکتبا و صدیقا و دانشگاه میخونن، در مکتبا و صدیقا و دانشگاه میخونن و خیلی خیلی تماشاشون میبرن به پول از حساب دولت یا که از حساب همون مکتباشون یا که صدیقاشون میگیم که چه باغچه هاشون و همون معلماشون. چون ببینید برادر جان ما در نزدیکی است کلیف زیگزاگ دیدید همین زیگزاگ میشه به انگلیسی نه زیگزاگ اس کلیف زیگزاگ همینجا اس کلیف زیگزاگ نامش بوده است همینجا و بعدا بوسکوم پیر 1 کیلومتر چند قبل است بوسکوم تاون سنتر 3 کیلومتر بوده است. کدام برادری که در بوسکوم هستن نمیدونم با فکر بوسکوم هم خود دور نبوده 3 کیلومتر بوده. کدام در بوسکوم هستن جای خوش رو بوده نه بوسکوم وست بیچ بوسکوم پیر ها ماشین نویسگی از میخوام که یک بار لبی دریا برم لبی دریا رو برای شما نشون بدم بسیار خوب میشه. ببینید کلانسولوشون هم خیلی اومده گوله چی میکنن خیلی تماشا میبروین و خواستم که بگه ترک ویدیو کنم از سبب که وقت ندارم ابراد نمیرم به هم خاطر اومدم من ویدیو را کردم که تو بگه نمیتونم ایستاده در اینجا و ببینید که خیلی که شما با ما معلومه اینم با شما معلومه اینم خیلی کلانسولوش اومده گروه شدن خیلی میرن تماشا میکنن و وقتشون خوش میگذرونن و هیچ خیلی که میبینین انا که ما درون پلیاژ خودش رفتیم درون همین لبی ساحلش اینجا خیلی شمالی است لیکن خواستم یک بار برای شما نشون بدم. خیلی تنالی چیزاش بسیار نشون ندادم خوبتر بهتره به خاطری که نگر یکم پاو یا که برادرها تماشا کنن خوب نیست. و لبی ساحل انشالله این نشون میدم. باور کنین
ганда ҳавои хуб дора. Беҳад чӣ хел бигӯм, як накҳати намедонам накҳат мешавад, як ашушения беҳад хуб метиҳад, ки роҳат мекунем. бовар кун, хеле асаботон монда боша, бародаро ки апои ки асаботон мондааст ё ки зиқ ҳастен, биёен хеле хуб мешавад. ман хостам як бор обозӣ кунам, видео кунам, бо гуфтан бо аз фикрам гаштам. боз гуфта намонад ки чӣ хел ки мебинем яхтаҳо ҳаст. ина яхта, ина рафтесиян ва ҳамин ӯ параи лаби дарё, яке ӯ параи соҳил Франсия ҳаст. Франсия дур нест, аз Франсия дур нест. бародарое ки агар мисол дар Франсия бошанд ё ки дар ҳамин наздикиҳои Англия бошанд, бисёри ҳамун доду гирифтаашон ба ҳамин соҳил аст, ба хотир ки аз Франсия то Англияро соҳил қатӣ меёранд, киштиҳо қатӣ меёранд, барои хубтару беҳтар ай. ва Франсия ҳам аз инҷа дуртар нест. иншоалло худо хоҳад вақт шавад як камтар маблағ пайдо кунем ва Франсия рафта барои шумо бо нишон метам, худо хоҳад иншоалло иҷора. ой чӣ бахе нишон дод. иншоалло хай бо вақт шавад барои шумо видео мекунем ва Франсия амбрем иншоалло барои шумо бо нишон метам. аз сабабе ки ҳозир камтар шароит сустаре наметонам рафта. шароит хубтар шавад иншоалло давлатҳое ки наздики Англияда бошад барои шумо намоиш метем то қадри имкон бинанд. беҳад чӣ меган боду ҳавои нағз бовар кунед, хеле асабо ором мешавад, хеле вақт хуш мешавад. намедонам лаби уҷа гузашта метавонам, аз сабабе ки мардуми тоҷик меган ку чертонакай ё ки лишпонакай нағалтем созай. ҳатто сага бинед, саг дар ҳамҷа роҳат кадестай. саг пляж да дам гирифтестай. кайфи саг. ҳамҷа ҳозир рафта барои шумо нишон метам. бо нағалтим созай. бахшиш бародарҷоно ки ман видео монтаж карда наметонам, ё ин ки махсус ман программаҳо ё ки махсус чизое надонам ки ё ки вақти бисёр нест ки ҳамин видеоро монтаж карда бимонам, лекин кӯшиш мекунам ки ҳамин чӣ хеле ки ҳамин видео аст ҳамин хеле гирифта бимонам ва барои шумо хубтару беҳтар аст. бовар кунед, беҳад як манзараи хуб аст, беҳад як чӣ меган чувство ё ин ки ашушения хуб аст ки хеле роҳат мекунӣ. миёй дар инҷа хеле ҳамун ғаму ғусса боша ё ки ҳамун асабоният боша ё ки дилмондагӣ боша, дар ҳамҷа хеле бо оромтар мешавад. боз бегаҳош хубтар аст ё ки шабонаш ки инҷа дар махсус карабло омада, дар ҳамҷа ё ки махсус чизо омада, махсус киштиҳо омада, ҳаминҷа да вечеринка меган ё ки шабнишино мегзаронанд, светошон гирён ё ки овози ҳамун суруду чизошон меояда. бовар кунед, худам ҳозир ҳами чӣ хел мегӯм, худам ашушениям, яъне ки ҳами чувствам вообще дига хеда, ба хотир ки лаби дарё, шамол, ҳавои тоза, хеле ором мешавад. хеле ҳами танат як мавҷда медурояда тана. ирӯз одамо камтара, ба ҳамин хотир хостам видео кунам. агар не инҷа беҳад ҳатто ҷои помонӣ ҳам намешавад. дар ҳамин ҷое ки ҳозир шумо мебинед ҷои помондан намешавад, аз сабаби беҳад одам бисёр будан.
ина мошино ҳамҷа контрол мекунанд. ҳамё бинен ҳамё ҳами вобаста ба ҳами тозагиву ба оромиян ҳамё контрол мекунанд мошино. ҳамхи гашта контрол мекунанд ҳаман пляжа. обш хела шура ҳами дарёра. ина болора мебинен ба фикрам ҳамаш ҳамин ҳотелай гостиницаан бинен ҳама ҳамиҷа гостиницо ина ҷош ҳама гостиницаи ба фикрам ҷа хай одамои сумдор меоянд дам мегиранд. навҷашда бо римон рафтеста будай. инаҷа лифт дора. ина лифт инамҷа ма болодам лифт шадидем. ин ҳамё лифт будиянд ҳамон чизое ки шахсое ки чӣ мегӯянд маъюб ҳастанд ё ки махсус чизое ки меёранд барои ҳамин пляж дар кор бошад чизои вазбин через ҳамин лифт мефуроранд поён. از این طرف شم نشون بکن که خیلی خوشو بعد میتوفته این طرف. همین خیلی برادر جانو و میخواستم همین چیزا بگم که کوشش میکنم تا قدر امکانیت بدن یا اینکه تو چنی میدونستگی ویدیو کنم و هر چیزی که خودم بدونم برای دیگر برادرها برسونم و دیگر اپا که شاید از یگان ویدیوی ما برای خودشون یگان چیزی خوبتر مثبت بگیرند و برای آیندهشون یا برای زندگیشون و برای آینده در زندگی کردن شاید برای او در کار باشه یا لازم باشه. حتی سگ بینه گوش کرده است. سگ پلاژ ده دم گرفته است. هست آدمایی که به مثل هم بیگاه انم خیلی برآمده قطعی شوهراشون یا که قطعی هم نزدیداشون بویفرنداشون یا که قطعی هم گلفرنداشون هم خیلی میگردن و لب ساحل همچون رومانتیک ده رومانتیک. لیکن آبش خیلی که میبینین ما هم راستی گاهی یک دو بار آبوزی کردیم در اینجا لیکن آبش خیلی شوری بده. با میریم همه خیلی برادرها خیلی نشان دادم. برادرها که خیلی وقت دارن اپایی که وقت دارن تماشا میکنین. اینا برای همه برادرها هستی که یکم جای ما خطا کرده باشم بگین اینکه یکم جای با شما خوبتر بهتر میدونین در انگلیا نویسین و کوشش میکنین که دیگر برادران بیاین و یاد بگیرن اینکه بفهمن. خیلی تنهایی چه به هم خاطر نشان نمیتونم خوبتر بهتره. ببینن از زیگزاگ همی زیگزاگ آدم‌ها فرامادیست نمیدونم کدام طرف میان همجا فرامادیست یعنی نه اینا دادروج بو افکن اگم بامش خواه چو اینه جدا اینا دادرونی درختا اینا ممکن است داری راه با ویلیک اومدن لیکن یا اومدیست یعنی نه اینجا اینا چیزی نویسته خوندن نکرده سب از توپ افسر اسلام اینم خیلی جا بوده اینجا همین خیلی جا بو بسیار تره جاهای برآمد و درآمدش اینم خانه چکو گفتم خیلی برادرها فهموندم بیا بردیا که سال خانه چکو همش برای بوی نومر اینا نومرو داشتن
75 73 74 73 72 71 70 ами хеле ба фикрам то меҷара 75 та ами хеле хонача будааст. Поёндам ҳаст. Бо поянш намедонем чанд қадар боша. Ҳатто ё бо рақам дошт яъни на. Бо болотар як шаҳри дигар буд, як бародар гуфт агар имконият шавад хайм камтар шароитомон шавад иншоалло бо пул будааст ва як аз аму шаҳрое ки анамо мардуме ки аз Франсия меоянд ба ҳамун ҷора ба наздикиҳои ҳамонро меомадиянд ё ин ки дар уҷа ҳамун одамое ки яъне маблағ ё ки чизҳои бисёр доранд, пули калон доранд, ҳамун яке аз шаҳрҳое буда ки одамои багат яъне ки одамои бой зиндагӣ мекарданд. Уҷа хеле шаҳрушу ва хеле ҳамун чӣ мегӯянд зиндагишу роҳошу боғош хеле хубтару хушрӯтар будааст. Иншоалло бо як рӯзи дигар вақт шава барои шумо бо аз уҷа видео карда барои шумо нишон метавам. Як чиза мехостум нишон тиҳам, ана ҳамин мошинчае ки гуфтам ки кӯдакҳоро тамошо мебаранд. Кӯдакҳоро тамошо мебаранд қати волидайношон, ана ҳамира гуфтам, ана ҳамин мегзарад ба видеои мо тамом мешавад. Бародарҷоно, ина ҳозир мегзарад. Дар орзуи ҳамин будам ки ҳамира бор шуморо нишон тиҳам, ина ҳамира иншоалло нишонтон метавам ва баъдан ба ҳамин видеои мо тамом мешавад. Бинем ки ана ҳамин намедонам 4 паунд бошад, 6 паунд бошад. Оз як мепурсем дар унҷа, баъд як агар вақт шавад мешинем. Анам хел бинин, намедонам акар ҷанг накунанд созай барои видео кардан. Ба хотире ки бисёриҳо противанд барои видео кардан. Ина мардуми арабу ҳиндустониву ва чандин намуди мардум. Ина ана мошинчакҳо дашта тоб мехӯранд дар лаби ҳамин соҳил. Бародаро, oh sorry brother. Okay. Баро шас бародаро хай бахшиши зиёд ки хеле вақти гарони шуморо гирифтем ва худо хоҳад иншоалло бо дигар намуди аз мисол ҳамин даруни Лондон бошад ё ин ки аз дигар шаҳрош бошад, аз дигар ҳамун районҳош бошад барои шумо видео мекунем ва нишон метем. Худованд ҳаматона нигаҳбон ва бибинен агар кӯяк бо шумо бигӯем ки агар фермаҳое ки нағз бошад, ҳамун бародарое ки ё ки ҳамун инсонҳое ки шуморо иҷозат ҷойҳое ки шуморо ҷойҳое ки шуморо иҷозат метаҳанд, мисол ҳамун фермаҳои шумо бошад ё ки шаҳрое ки шумо ҳастед иҷозаттон метаҳанд барои видео кардан, нависед дар комментарӣ ва кӯшиш мекунам ки агар дур набошад аз ҳамин Лондон, аз Лондон дур набошад, рафта бо аз фермаҳои шумо ва аз тарзи кори шумо, аз тарзи зиндагии шумо ё аз бародарое ки дар ягон шаҳр ё ки дар худи Лондон кор мекунем ва против нестем ки ман видео сёмка кунам, як рӯзи муайян мекунем ва тарзи ҷои кори шумо ва кори шумо ва мақсади шумо ё ки ҳамчун як шаҳрванди Тоҷикистон ё ки ҳамчун як шаҳрванд шумо омаден, кадом мушкилиҳо буд ва кадом хубиҳо буд шумо бо барои мардум мегӯед хубтару беҳтар мешавад, дар комментарӣ бинависен ва Instagram, TikTok, намедонам ҳамаи сайтҳои мо пашиде ба номи Ориф Влог ҳаст, метавонед ки дар омада нависен, ҳамсӯҳбат мешем ва як рӯз рафта аз тарзи кори шумо ё ки аз ҳамун ҷои кори шумо ё ки чизое ки мехоҳед шумо барои мо нишон диҳед ё барои халқ мардум нишон диҳед, мо кӯшиш мекунем видео кунем ва барои тамом мардум нишон диҳем ки шояд фоидааш бошад ё ки шояд ягон хубии шумо барои мардум бирасад. Худованд ҳаматона нигаҳбон. Шумо бо мисли ҳамин пляжовор ягон ҷои нағзтару хубтара медонед, бигӯед бо вақтҳое бошед рафта видео сёмка кардан мегирем. Бовар кунед иҷа хеле манзараҳои хушрӯ дорад, хеле ҷойҳои зебо дорад, лекин аз сабабе ки вақти зиёд дар кор ё ки рафта хуб сёмка кардан дар кор ҳамун чизо масъулиятро мо надорем ки ҳамун шароитро надорем бирем бали чизои нағз сёмка кунем ё ки одамое бошанд барои сёмка кардан мара ёрдам кунанд. Ман хостам ки камам боша видео сёмка кунам. Иншоалло ояндада агар ҳамун таҷҳизотое ки барои видео кардан бошад ё ки барои монтаж кардан чизо бошад, иншоалло агар мо гирифтем боз барои шумо видео мекунем, бо качествои хубтару беҳтар видео карда барои шумо нишон метаҳем. Худованд ҳаматона нигаҳбон. То дидор. Кадом бародарода ки маъқул нашид ё ки ягон ҷое ки маъқул набуд, бахшиши зиёд ва ака ва пое ки шумо да маъқул шид ё ки ягон мининиҳо дорен, ягон фикрҳо дорен, бигӯед бо мо кӯшиш мекунем ки барои шумо ягон ҷои нағзтару хубтару видео кунем. Худованд ҳаматона нигаҳбон.